Ассалому алайкум бачаҳо, чайҷон созен хубин, саломатитон хубай пешай ҳама. Ва бародарои ҷон, имрӯз 31 июл соат 11:14 ба вақти Тоҷикистон ва 9:14 ба вақти Москва. Бародарои ҷон, курси имрӯзаи мо ранги ҳаррӯза, яъне ки дина 30 буд, курс 1000 рубл 164 буд. Имрӯз 31 курс, ҳамон хеле содагӣ 1000 рубл 164. Бародарои ҷон, чизе ки ҳаст ҳақиқатша ман мегӯм, барои ки видеои моро ҳар рӯз шумо тамошо кунед, ай ҳаматон хоҳиш илтимос мекунам ки 10-11 ҳазор просмотр медиҳам, вале ҳеҷ кас подписатсия намекунад. Бачаҳо, ча ҳамид биҷоқ подписатсияро каналда якум бошмон, я лайки гара биҷоқ фикр дара комментария бинависед оиди курс ва ҳар саҳар метавонед курсҳои канали мо бубинед. Чиқадр ки гуфтам, бародарои ҷон, ҳамаи бонкҳо 10,000 рубл 164 сомонай ва гуфтаниам ки бародарои ҷони ма ки бошен, дар каналҳо мо реклама қабул мекунем. Касое ки ягон чиз барои реклама доранд, ягон канал доранд барои реклама, метавонанд дар комментария бинависанд ки ака мо реклама дорем, номерои ватсапша бинависад, дар ватсап шумо ҳатман менависам. Ва бародарои ҷон, хоҳиш илтимоса фаромӯш накунед, подписатсия, лайк, калаткончи каналро гирён кунед, фикротонро дар комментария бинависед.